ассалому алайкум мухлисони канали саудутиҷӣ. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Дар имрӯза навор заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. марҳамат тамошо кунен, бовар кунен, нархҳои ҳамин замин, хона, квартираҳо бовар кунен ячи арзон айда. ха як танимта қиматтарш ҳам ҳастай, не ки бовар кунен ай ҳамин видео боварӣ дорум ки ё замин ё хонаи замин ё квартира мехарен. марҳамат то охирша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмен ва барои дастгирӣ мо битонен ҳамун я дона лайки бепила биҷиқена, касе меҳмонен подписатсия кунен. агар битонен ҳамин видеои моро дар имо дар дига сайтҳоятон падилитсия кунен, бо мо хеле хирсанд мешен. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, хона, замин ё квартира ё мошин, дар инами рақамҳо через WhatsApp ба мо равон кунен. рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем. бо диққат рӯи экранатона нигоҳ кунед ки вақте мо гап мезанем шумо бифаҳмед ки чӣ гуфтесем. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. бисёр вақт дар комментария менависем ки аз шаҳри Кӯлоб ягон хона ё замин бимонем, ба ҳамин хотир бардорои як замини арзон. адрес шаҳри Кӯлоб дабдай 8 сотиқ замин, райони Боғамбиб, анами территория дабдай бардоро участкаи фурӯшӣ бо ними хонарам тайёр будай бардоро. мегирӣ форат хонара месозӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. 8 сотиқ замин, нархиш 25 000 сомонӣ. чӣ хел нархи арзон, 25 000 сомон метин ҳамин замина қатъи хонаш мегирӣ. дӯстони азиз, навора давом метем. ана курпачаҳои фурӯшӣ 4 дона, 4 дона курпачаи фурӯшӣ, 4 дона болишт, яъне ки ҳамаш комплект будиянд. бо як стенкаи дига қатъи диваншай ишам комплектай бардоро. мода нарша гуфтагӣ нестайне ки агар шумо ки мефоратон ки нарша бифаҳмед, метонен ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. адрес шаҳри Бохтар, дай номи пешинаш Қурғонтепа. як бор дига такрор мекунем ки чию чи ҳастай. чизи даркория як ягонтатонда даркор мешавад. 4 дона курпача қатъи болишташ, ана як стенка диванаш қатъи ишам комплектай, курпачаҳам комплект будай. хена номери телефонаш ҳастай, занг бизанен, ҳамаша мефаҳмона. дӯстони азиз, тамошобинони саудутиҷӣ, имконият боша як дона лайки бепила биҷиқена, касе меҳмонен иному зангулара биҷиқен, зангула овоз бирора. вақте мо видеои нав мепартом, шумо сразу бохабар мешавед, медроен тамошо мекунед. барои ҳамин як дона лайки бепила биҷиқена, касе меҳмонен иному зангулара биҷиқен. бо бардорои як замини фурӯшӣ дига гуфта будем ки аз шаҳри Бохтар ягон замини арзон шава бимонем. ба ҳамин хотир бардорои як замини фурӯшӣ барои шуморо ёфтам. қарор дорад дар шаҳри Бохтар 6 сотиқ заминай, стройматериалаш нимаш бидай. нархша 35 000 сомонӣ мега. бовар накунӣ нами рақамҳо да занг бизохи 35 000 сомон 6 сотиқ замин аз шаҳри Бохтар. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе то 4 замини фурӯширо тамошо кард, бига ҳо ака тамошо кардисам. бардори як чи дигар аёто набаро, яки якам заминои фурӯширо гап мезанам, дуюм хонаҳои заминира ва сеюм квартираҳои фурӯшӣ мешавад. дар охири видео мешавад. барои ҳам то охирша тамошо кунен. яки ягон заминаи квартира ё хонаи заминира мехарен. охи яки ягонш маъқул мешавад. як замини фурӯшӣ дига қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пешинаш Қумсангир. 12 сотиқ заминай, стройматериалам доштай, мисол ана камтар хонарам сохтагӣ будай меган. қарор доштай дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангир, 12 сотиқ замин, нархиш 35 000 сомонӣ. чӣ хеле нарш мардак боре, тенҷай фикр мекунам. ина номерои телефонаш ҳастай, ҳозир занг бизан, замини арзона бихар. заминаш хеле калонай, 12 сотиқ. бардору ва хоҳарои азиз, эълонмона давом метем. як замини фурӯшӣ дига қарор дорад дар вилояти Сухт, шаҳри Хуҷанда будай. замин 6 сотиқ замин доштай бардору қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. заминаш 6 сотиқ иборат будай, шаҳраки Сайхун, болои гранзавод да будай. замин ҳамвор кардагӣ будай бардору шаҳри Хуҷанд, ҳанами территория да будай. хоб 6 сотиқ замин гуфтам, нархиш 18 000 сомонӣ, 18 000 сомон бардору. ина номерои телефонаш ҳастай. агар ягон кас ягон сурати дигаша мефораш ки тамошо кунай, нами рақамҳо да занг мезанӣ, мегӯй ки ба имоай ё WhatsApp-ай мисол дига суратоша равон кунед. 6 сотиқ замин, 18 000 сомон. номерои телефонаш ҳастай. метавонӣ маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ, заминои фурӯшӣ. фикр мекунам ки тамом шид. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, ҷамоати Деҳқонобод, қишлоқи Тоҷикобод,
ана 13 сотиқ замин доштаи 3 дархона бо кухни ҳоҷатхона дора. дарахтои мевадиҳандаам доштаи ову светаш доимӣ ҳастай. ана бараҳи калона қариб дай. аптека, магазин, духтурхона, ана мактаб, масҷид, хулоса ҳамаи чӣ қарибишта будай. нархиш 170,000 сомонӣ. бо муомилаам мешава. ина бародаро дута номерои телефонша мондагӣ марҳамат занг бизанед, хонаи хишро як беҳтарина бихарем бовар кунед. агар худам сум медоштам ҳозир мехаридимаш. ҳозир не ки сум надорам оси гап. мевадиҳанда дарахтоам доштаи точкаи хубай номерош ҳаст, метавонед занг бизанед. бародаро ва хоҳарои азиз, эълончара давом метем. мегзарем ба як хонаи фурӯши дига. ана времянка будай ба фикрам. ихтонам хай дастурат десен. қарор дорад дар ноҳияи ёвом. дар ноҳияи ёвом будай бародаро. 5 сотиқ замин будай, дута комнатаи времянка дора. хонаҳо коробкаам гуфтагиай. райони шурча будай бародаро. касе аёвонай фаҳмид ки ман кадом точкаша гуфтесам ёвона. нархиш 55,000 сомонӣ. чӣ хеле нархиш бародаро? 55,000 сомонӣ, 5 сотиқ замин, дута времянка хона. нархи арзонай бовар кунед. ина номерои телефонаш ҳастай, марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. як хонаи фурӯши дига қарор дорад дар шаҳри бахш бародаро дар ноҳияи шаҳри Туз будай. 10 сотиқ замин ду дархона кардагиай. хона ремонт дора гуфтагиай. соҳиби ҳамин хона бояд чӣ дигарам гуфтагиай ҷа. хонаи фурӯшӣ аз ду хона иборат буда. кайлдор дора. 10 сотиқ замин, ана пластикови окна гуфтагиай бародаро. трезош пластик будай, хай дарош қати мумкин. ҷош беҳтаринай ана шаҳри Туз, ана пеши 44 чашма будай бародаро. 44 чашма 3 километр дуртар. нархи 65,000 сомонӣ мега бародаро. 10 сотиқ замин дар хона, нархи 65,000 сомон. дӯстони азиз, мегзарем ба 9 эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 8 сотиқ замин, 3 дархона кардагиай, ремонтам дора. соҳиби хона гуфтагиай ки 3 дархона, 1 кайлдор, ремонташ миёна кардагиай. 8 сотиқ замин дора. свет ҳуҷҷатош, ана ҳуҷҷатоша 90% кардагӣ будиян, свет доштае бародаро. суроға боғи Ҳабиб. илтимос журналисто занг назанем беҳуда. соҳиби хона диловар гуфтагиай. адрес шаҳри Кӯлоб, 8 сотиқ замин, 3 дархона, нархиш 66,000 сомонӣ. 66,000 сомонӣ бародаро. ина номерои телефонаш ҳастай, хай касе харидор боша, я занг бизанен, яке азонаш мекунад. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. касе то ҳамҷара тамошо кард, бига ки оака то даҳум хонара тамошо кардесем, бо далши тамошо мекунем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 47 квадратни метр. райони Истиқлол, хона ремонт кардагиай. соҳиби хона гуфтагиай ки продается двухкомнатная квартира на 2 этаж. по адресу город Истиқлол, табошар гуфтагиай, улица Бинокор 4. бародаро урусира чӣ хел гап задам? фикр мекунам ки хай созай. ханам хеле адрес табдай худу хулоса, нархиш 80,000 сомонӣ. духонага квартира дар шаҳри Истиқлол. ҳамаи маълумотоша гуфтам, нархиш 80,000 сомонӣ. инами рақамҳо да мефорад, занг бизанед. бародаро ва хоҳарои азиз, мегзарем ба 11 эълони имрӯза. навора бо диққат тамошо кардаеса бошен, як чи нимчира мефаҳмен. агар иштон ба ягон чи дига боша, бовар кунед ҳичира намефаҳмед. хуб, як квартираи фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 89 квадратни метр гуфтагиай. домои пешинаи хона ремонт дора, срочно продаётся бародаро, срочно продам гуфтагиай. ҳама шароитош ҳастай, дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ. ана бародаро адрес чӣ хеле гуфтам, ноҳияи Ёвон. сехонага нархиш 78,000 сомонӣ. ҳамин нарх да ягон ҷо дидай, бовар кунеда. ана 78,000 сомон сехонага квартира аз ноҳияи Ёвон. фикр мекунем ки беҳтарин нархай. ина номерои телефонаш, ҳозир занг биза, квартираи арзона бихар, бовар кунен айхона ҳеҷ вақт залал намебинед.
дӯстони азиз, аз дигар ҷо квартира мондем. Аз шаҳри Душанберам бисёр мепурсанд квартира. Бародаро ва хоҳарои азиз дар комментария менависанд ки мисол ай тарафҳои Душанбе ҳам квартираи арзонтар монад. Ба ҳамин хотир бародарҷоно ва хоҳарои азиз гӯш кунед, ана як квартираи фурӯши дигар қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 34 квадратный метр, райони Фирдавсӣ, дом новостройка, хонач хеле десен, хона ремонт дора. соҳиби хона гуфтагияе ки ана хона дар поёни корвон ҷойгирай, документош 100% кардагияй, полиш ламинат дора. роҳи калон наздик будае бародаро. дар шаҳри Душанбе нархиш 147 000 сомонӣ. як хонагай мумкин ки бо арзон кунад. номерои телефонаш ҳастае, дар ҳамин рақамҳо метавонед занг бизанед дӯстони азиз. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардем. ва касе меҳмонае, нами кнопкаи подписатсияро биҷихен, то аз видеоҳои нави мо бохабар бишем. бародаро, агар аз ки ҷое ки хона, замин ё квартира намодум, дар комментария бинависед. ман насиб иншоалло дар видеои оянда аз ки ҷое ки замин, хона ё квартира меге, насиб иншоалло ёфта метумтон. то видеои оянда худо нигаҳбонтон бошад бародарҷоно. дастгирира фаромӯш накунед. бо як бор дигар дар видео лайк монед ва битонед ҳамин видеои моро дар имо, дар дигар сайтҳоятон падилитса кунед. бо мо хеле хурсанд мешем. хай бародаро, меҳнати мо барои шумо ай. ҳамин шумо дастгирӣ кардем, мо ҳам ҳар рӯз, як рӯз пас, ду рӯз пас мисол видео карда мепартоем. агар дастгирӣ накунед, мо ҳам дилмонда мешем. рости гап битонед дастгирӣ кунем. бори дигар хай, ина як бор дигар бо гуфтам. худо нигаҳбонтон бошад бародаро. ягон гапи паста биланд гуфта бошам, пешакӣ бахшиш мепурсам. хай.